дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дар озмуни шаҳрии сайри гули лола боғи ба номи Аҳмади Дониши пойтахт боғи беҳтарин дониста шуд. Комроншоҳ Устопириён ва Темур Раҳимов дар мусобиқаи Анталия Grand Slam 2021 ҷойҳои панҷумро ишғол намуданд. Аз 1 апрел то 15 июн Саиди Моҳӣ ман аст. рӯзи муборизаи сеюми Макгрегор ва Поре дақиқ шуд. Пулисияи Русия бисёре аз муҳоҷирони эътирозгари тоҷикро озод кард. шарҳи ин ва дигар хабарҳо бо шумо ҳастам. Юнисата Мулоева. Салом. дар буғи фарҳангиву фароғатӣ ба номи Садриддин Айнии шаҳри Душанбе ҷанбасти озмуни шаҳрии гулҳо сайри гули лола аз рӯи 4 номинатсия баргузор гардид. аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба ғолибони ҷойи якуми озмун дипломи дараҷаи якум ва мукофот ба маблағи 10,000 сомонӣ, ба ғолиби ҷойи дуюм дипломи дараҷаи дуюм ва мукофот ба маблағи 7,000 сомонӣ ва ба ғолиби ҷойи сеюм дипломи дараҷаи сеюм ва мукофот ба маблағи 5,000 сомонӣ тақдим гардиданд. тавре аз мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба Амид Ховар иттилоъ доданд, дар номинатсияи боғи беҳтарин ҷойи якумро боғи ба номи Аҳмади Дониши Ноҳии Исмоили Сомунӣ, зинаи дуюмро боғи Устод Рӯдакӣ ва боғи фарҳанги фароғатӣ ба номи Садриддин Айнӣ ва мақоми сеюмро муассисаи давлатӣ боғи ботаникии Тоҷикистон ва боғи Куруши Кабир соҳиб гардиданд. дар номинатсияи гулгашти беҳтарин гулгашти назди сирки давлатии Ноҳии Фирдавсӣ зинаи аввал, гулгашти хиёбони Рӯдакӣ Ноҳии Шоҳмансур ҷойи дуюм ва гулгашти кӯчаи Карамови Ноҳии Сино мақоми сеюмро ишғол намуданд. дар номинатсияи кӯча ё хиёбони беҳтарин кӯчаи Аҳмади Дониши Ноҳии Шоҳмансур ҷойи аввал, кӯчаи Нусратулло Махсуми Ноҳии Сино мақоми дуюм, хиёбони Рӯдакӣ Ноҳии Исмоили Сомунӣ зинаи сеюмро касб намуданд. инчунин дар номинатсияи гулпарвари беҳтарин ҷойи аввал ба муовини директори муассисаи давлатии Боғи Ғалаба ва нигоҳдории ҷангал Гулнигор Ғафурова, мақоми дуюм ба муовини директори корхонаи воҳиди давлатии Сабзкорӣ Шариф Шеров ва зинаи сеюм ба муассисаи давлатии нигоҳдории Боху Гулгаштҳо, майдончаҳои варзишӣ ва бозии кӯдакони Ноҳии Шоҳмансури шаҳри Душанбе Таманно Абдуллозода сазовор дониста шуданд. дар мусобиқаи Анталия Grand Slam 2021 ки аз 1 то 3 апрел дар шаҳри Анталия Туркия баргузор гардид, ду паҳлавони маъруфи тоҷик Комроншоҳи Устопириён ва Темур Раҳимов ҷойҳои панҷумро касб карданд. дар мусобиқаи мазкур аз ҷумҳурии Тоҷикистон 3 паҳлавони шинохта Шаҳбоз Саид Абуроров, Комроншоҳ Устопириён ва Темур Раҳимов иштирок намуданд. дар ин бора Амид Ховар бо иснод ба Федератсияи дзюдои Тоҷикистон хабар медиҳад. Комроншоҳи Устопириён ва Темур Раҳимов дар рӯзи охирини мусобиқа рақобат карданд. Комроншоҳи Устопириён дар вазни то 90 кило дар даври аввал бар намояндаи Австрия Адам Порчашвили, дар даври дуюм бар Александр Сидорук аз Беларус, дар даври сеюм бар Бездек Мартини аз ҷумҳурии Чех ғолиб омада ба даври чорякниҳоӣ роҳ ёфт. ӯ дар чорякфинал бар Ли Кочман аз Исроил дастболо шуд, вале дар нимфинал қувва озмоиро ба Маркус Найман аз Швейтсия бохт. сипас Комроншоҳ барои ҷойи сеюм аз Давид Кламберт аз ҷумҳурии Чех дар муддати 5 дақиқаю 20 сония бо баҳогузории Вазаари шикаст хӯрд ва аз медали биринҷӣ бенасиб монд. дар натиҷа паҳлавони тоҷик мақоми панҷумро касб кард. намояндаи дигари Тоҷикистон Темур Раҳимов, ки дар вазни беш аз 100 кило рақобатро аз даври дуюм шурӯъ намуд, бар Еней Маринеч аз Словения ғолиб шуд, аммо дар даври чорякниҳоӣ аз рақиби пуртаҷрибааш Ҳисаёши Ҳарасава шикаст хӯрд. Темур дар даври тасаллубахш бар Алишер Юсупов аз Ӯзбекистон пирӯз шуд. баъдан паҳлавони тоҷик барои ба даст овардани медали биринҷӣ бо қаҳрамони бозиҳои Олимпии Рио 2016 Лукаш Крапалеки Чех қувва озмуд. Лукаш дар муддати 2 дақиқаю 58 сония бо баҳогузории ипон ғолиб шуд ва бо медали биринҷӣ сарфароз гашт. Темур мақоми панҷумро аз худ кард. варзишгарон дар мусобиқаи байналмилалӣ дар Анталия ба ҷуз аз медал соҳиби имтиёзҳои олимпӣ шуданд. инчунин ба беҳтаринҳо ҷоизаҳои молӣ тақдим гардиданд. дар ҳар вазн ба ғолиб $5,000, барои ҷойи дуюм $3,000 ва барои ҷойҳои сеюм $1,500 супорида шуд.
раёсати ҳифзи муҳити зисти вилояти суғд хабар додааст ки аз 1 апрел то 15 июни соли 2021 дар давраи тухмгузории моҳиҳо ҳама гуна сайди моҳӣ манъ карда шудааст. дар ин бора аз мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд ба Амид Ховар хабар доданд. ин тадбир бо мақсади муҳофизат ва нигоҳдории захираҳои моҳиҳои обанборҳои вилоят, фароҳам овардани шароити мусоид ба ҷараёни афзоиши табиӣ ва роҳ надодан ба қонуншиканиҳо дар давраи тухмгузории моҳӣ роҳандозӣ гардид. гуфта мешавад ки дар асоси моддаи 9 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳифзи муҳити зист, моддаҳои 31 ва 32 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи олами ҳайвонот, моддаи 24 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи моҳипарварӣ, моҳигирӣ ва ҳифзи захираҳои моҳӣ ва банди аи моддаи 17 қоидаҳои моҳидорӣ дар обанборҳои дорои аҳамияти моҳидории Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин марҳила сайди моҳӣ манъ карда шудааст. қаҳрамони собиқи UFC дар 2 вазн Конор Макгрегор ва муборизи машҳур Дастин Поре дар бораи рӯзи муборизаи сеюм ба мувофиқа расиданд, менависад ESPN. тибқи иттилои шабакаи телевизионии ҳарду варзишгар барои мубориза ки 10 июл дар доираи мусобиқаи UFC 264 дар Лас-Вегас баргузор мешавад, вомехӯранд. рақобати ин ду варзишгар сабқати асосии шом хоҳад буд. дар ҳамин ҳол ситораи UFC дар саҳифаҳои шабакаи иҷтимоии худ тасдиқ кард ки бо варзишгари амрикоӣ ба октагон хоҳад баромад. дар ҳамин ҳол гузориш дода мешавад ки Дастин ба хотири муборизаи сеюм бо Макгрегор аз сабқати унвонӣ даст кашид. ин хабарро роҳбари UFC Дана Уайт тасдиқ кард. ёдовар мешавем ки аввалин рақобати Макгрегор ва Поре ҳанӯз соли 2014 баргузор шуда буд. он замон ирландӣ рақиби худро дар даври аввал нокаут карда буд. ҷанги дуюми онҳо моҳи январи соли равон баргузор шуд. ин бор Поре бар рақиби худ бо нокаут пирӯз шуд. ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд пулиси Русия даҳҳо муҳоҷири тоҷикро ки дар назди сафорати Тоҷикистон дар Москав дастгир шуданд ҷарима баста озод карданд. ҳомиёни ҳуқуқ аз Созмони маркази тоҷикон дар Москав рӯзи 3 апрел ба Радио Озодӣ гуфтанд, ин муҳоҷирон барои риоя накардани тартиботи ҷамъиятӣ ва риоя накардани қоидаҳои иқомат дар Русия ҷазо гирифтанд. теъдоди дигар ба гуфтаи созмони ОВД-Инфо дар Русия ба майдаавбошӣ муттаҳам шуданд ки барои он ҳам ҷарима пешбинӣ шудааст. яке аз мусоҳибони Радио Озодӣ гуфт, онҳо дар боздоштгоҳҳои муваққатии шӯъбаҳои корҳои дохилии ноҳияҳои Можайскӣ, Царитсино, Главинский, Нагорние нигаҳдорӣ мешуданд. ба қавли ҳамсӯҳбати Радиои Озодӣ, аз ҳисоби тақрибан 200 нафаре ки рӯзи ҷумъа санаи 2 апрел боздошт шуданд, аксариятро 5000 рубли ҷарима баста озод карданд. аз ин миён ҳомиёни ҳуқуқ натавонистанд ҷойи нигаҳдории 30 нафарро пайдо кунанд, вале мусоҳиб изҳор дошт ки санаи 3 апрел маълум карданд ки 13 нафарашон дар боздоштгоҳҳои ноҳияи Можайск паси панҷара буданд. ОВД-Инфо яке аз созмонҳои ҳомии ҳуқуқ дар Русия ки доир ба дастгиршудагони эътирозҳо маълумот ҷамъ мекунад, санаи 3 апрел хабар дод ки дар умум бештар аз 100 нафарро дастгир карданд ва то шоми ҳамин рӯз ҳамаи онҳоро ба истиснои 1 нафар ҷавоб доданд. шунавандагони гиромӣ, инҷо мерасем ба фарҷоми барнома. қабл аз анҷоми барнома шуморо бо вазъи обу ҳаво ва қурби асъор барои имрӯз санаи 5 апрели соли 2021 шинос мекунам. мувофиқи иттилои обу ҳаво санҷон, имрӯз ҳаво дар шаҳри Душанбе офтобӣ пешгӯӣ карда шуда, ҳарорати ҳаво аз 8 то 15 дараҷа гарм мешавад. ҳаво дар шаҳри Хуҷанд офтобӣ буда, аз 7 то 15 дараҷа гарм мешавад. ҳаво дар шаҳри Панҷаке низ офтобӣ буда, ҳарорати ҳаво аз 9 то 16 дараҷа гарм мешавад. бонки миллии Тоҷикистон қурби расмии асъор нисбат ба сомониро барои имрӯз чунин муайян кардааст. 1 доллари амрикоӣ 11 сомонию 31 дирам, 1 евро 13 сомонию 32 дирам, 1 рубли русӣ 14 дирам. шунавандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии хабар. То барномаи дигар шоди пирӯз бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.